ассалому алайкум тамошобинони азиз. Нашри навбатии барномаи иттилооти нигоҳи диёрро бо муҳимтарин хабару воқеаҳои рӯз пешкаши шумо менамоем. Дар студия бо шумо Муталиб Маҳмудов. Имрӯз 6 феврали соли 2018 мелодист. Дар оғози барнома бо сархати хабарҳо ошно шавед. Дар донишгоҳи Тоҷикистон ихтисосҳои нав ворид мешаванд. Истгоҳҳои пойтахт замонавӣ мешаванд. 34 нафар журналистон беҳтарин дониста шуданд. Ободии ватан аз ободии маҳал оғоз меёбад. Қатли навзод аз ҷониби модар. 7 голи беҷавоби дастаи Тоҷикистон ба дарвозаи Кореяи Ҷанубӣ. Дар иртибот ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар кишвар, Донишкадаи молия ва иқтисоди Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки дар донишкада таҳти унвони рушди сайёҳии байналмилалӣ ихтисоси нав ҷорӣ намояд. Дар ин хусус зимни нишасти матбуотӣ ректори Донишкадаи молия ва иқтисоди Тоҷикистон Шукрулло Хайрзода ба Амид Ховар иттилоъ дод. ҳоло дар Донишкадаи молия ва иқтисоди Тоҷикистон наздик ба 7000 донишҷӯ дар шӯъбаҳои рӯзона ва ғоибона ба таҳсил фаро гирифта шуда, 1654 нафар тариқи буҷавӣ, 5281 нафар тариқи шартномавӣ ва 25 нафар донишҷӯ тавассути квотаи президентӣ таҳсил менамоянд. Дар пойтахт 36 адад истгоҳҳои муосири нақлиёти ҷамъиятӣ мавриди истифода қарор дода шуданд. Истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ дар мутобиқат ба меъёри байналмилалӣ ва бо дарназардошти сабку усулби меъмории миллӣ сохта шуда, тибқи лоиҳа он аз ҷои нишаст таблоҳои электронӣ барои пешниҳод намудани маълумот ба мусофирон оид ба вақт, рақами хатсайрҳо ва таблоҳои таблиғотӣ иборат мебошанд. ҳамчунин тибқи лоиҳа дар истгоҳ нуқтаи хизматрасонии телефони шаҳрӣ насб гардидааст. Истгоҳҳои замонавӣ дар кӯчаҳои асосии шаҳр аз назди фурудгоҳи байналмилалии Душанбе то қисмати шимолии пойтахт майдони сарҳадчиён бунёд шудаанд. бо назардошти ҷойгиршавӣ ва шумораи мусофирони нақлиёти ҷамъиятии шаҳрӣ дар 18 истгоҳ дӯконҳои фурӯши рӯзномаи маҷалла ва дигар лавозимоти зарурӣ ба мизоҷон хизмат мерасонанд. маблағи умумии сохтмони иншооти мазкур беш аз 9 миллион сомониро ташкил медиҳад. тибқи иттилои масъулини сохтмон зимни бунёди истгоҳ ва иншооти хизматрасонии он аз масолиҳи тобовар ба ҳолатҳои гуногуни табиӣ истифода шудааст. ҳудуд ва атрофи истгоҳ тавассути камераҳои мушоҳидавӣ назорат карда мешавад ки ин ба таъмини хизматрасонии баландсифат мусоидат хоҳад кард. барномаи иттилооти нигоҳи диёрро идома медиҳем. имрӯз дар шаҳри Гулистон аввалин нишасти матбуотии иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гардид. дар ҷараёни он қайд гардид ки дар соли 2018 сокинони вилояти Суғдро як қатор навгониҳо интизор аст. аз хиши дур ҳамсои наздик бе албатта мо дина ҳам мо ҳар як ҳафта ҷаласа дорем бо мақомотҳои сохторҳои қудратӣ ва ҳамроҳи муовинон. мо аллакай супориш додам. мо фақат ин ҷашна айёма интизор намешим. мо ҳозир нақшаи чорабинӣ мекунем, бояд вай доимӣ бошад, бо хусусан бо ваҳои назди сарҳадӣ Исфара, Ноҳи Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов ва дигар минтақаҳое ки мо бевосита бо ҷумҳурии Қирғизистон ҳамсоя ҳастем, бо вилояти Балкен ҳам соҳиби варзиш мусобиқаҳои варзишӣ байни худи мақомоти иҷроия ва дигар сохторҳои он, байни мақомотҳои қудратӣ ҳамкорӣ, байни сарҳадбонон, байни гумрукчиён, байни худи раёсати корҳои дохила, прокуратура, амния, мо шабҳои эҷодӣ ташкил мекунем байни зиёиёни ду давлати ҳамсоя, ташкили бизнес форумҳо, кушодани мо дар Бабкент ҳам корхонаҳое ки имрӯз содирот мекунанд, мағозаҳои махсуси фирмавӣ ки дар вилоят имрӯз амал мекунанд, ҳам иқтисодиёт ҳам оиди ҳамкории робитаҳои беруна ба мо бисёр дар ин самт оянда буда ҳозир мо супориш додем ки бо байни як ҳафта нақша мешавад. бо ин нақша мо корҳои байни ҷамоатҳо, байни худи минтақаҳо мо корро ҷоноб мекунем ва оянда он шартномаи дуҷонибие ки ҳамкорие ки бастем соли 2018-2019 дар рӯи коғаз не бояд дар амал байни халқ байни тамоми табақаҳо
امروز عملی شود و منفعتی هر دو کشور شود و مهر و محبت ما با همسایگی زیاد شود و آن معماهایی که بین همون پرابلم هایی که مسئله زمین، مسئله بحث زمین، مسئله بعضی بها بود، ما میخواهیم که با راهی دیپلماتی همین ها را حل کنیم. مسئله اساسی که من باید تکرار بکنم، زیاد نمودنی کارخانه‌های صنعتی. من و رئیسان شهر نوریه ها و معاونان خود سپارش دادم که هر یک شهر نوریه زمینی الهیده همچون منطقه صنعتی که آینده 100 هکتار 200 هکتار باید آن صاحبکاران آن سرمایه‌گذارانی که همین محصولات میخواهند کارخانه را در شهر خوجند یا در شهر اسفر کوری بادام، انجکل، اشت و دیگر شهر مسچا، غانچی، ایستر روشن دیگر شهرها همین خواهش دارند. آینده ما باید همین فوند داریم و به واسطه کده من میخواد آمده همچون کارخانه دوزندگی یا استحصال پلاستیک یا استحصال مبل یا دیگر بسیار شرایط بهتر مهاجرای مهنتی که امروز بیرون از تاجیکستان کار کرده ایستادن با دستگیری راهبری دولت امروز علاقه هر یکی با شرایطشان بهتر شده صاحبکار شدگی علاقه مبلغشان و تاجیکستان وارد کرده ایستادن سیاست راهبری دولت در عمل امروز تبدیل کرده ایستادن و ما با اینها باید شرایط دهیم و مقصد ما هم همین زمین ها را آزاد میکنیم تمامی کمونیکاسیون میبریم بعد آب که امروز صاحبکار بیاید و همین مردم با جای کار تامین کنند و کارخانه هایی که در از طریق صاحبکاران یا شخصان علاوه و طریق آزمون یا تندر خریداری شدگی همین های آهسته آهسته به کار انداخته با کادرهای محلی و متخصصایی که پیش بودن با همین ها تامین کردن و در سالی که مثل سال رشد سیاحی سال هنرهای مردمی است باز احیا نموده اون جایهایی که امروز سیاحان را جلب میکند با نقشه داریم که پوره همین خطسای را معین کنیم یک طرفخانه‌های برندی در شهر نوی‌ها و طریق از طریق صاحبکاران مهمانخانه‌های زمانوی تشکیل کنیم که امروز صاحبکاران جلب کنند خارجی‌های بسیارتر جلب کنند همین نقشه ها و همین ساحات تمام ساحات تندرستی هم راهسازی هم خواجگی منزلی کمونری آبادی همه ساحات ما امکاناتی چیکارش اهمیتی جدی میدیم و سفارش میدیم که تمام 18 شهر نویه برابر طرف کنند 18 شهر نویه من گفتم پیشنهاد میکنم کمبودی هاشون در کدام ساحه کمبودی دارن ما نقشه بندی میکنیم و مرحله به مرحله همین 18 شهر نوحی ولایت آباد میکنیم. ободии ватан аз ободии маҳал оғоз мешавад. Бо чунин шиор сокинони деҳаи Сумчаки ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шанбегӣ гузаронида 150 ниҳолҳои мевадиҳандаю ҳамеша сабз шинониданд. Маълумоти муфассал дар таҳияи ҳамкоронамон Рустамбек Аҳмадов. ساکنان کوچه جوانی دهه سمچک ناحیه باباجان غفورov در ادامه اقدام‌های آبادکارانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان و اجرا کننده وظیفه رئیس ولایت سوخت رجبای احمدزاده شینانیدن درخت‌های آرایشی را با امید آبادانی و سرسبزی همیشگی دیار آغاز نمودند. در روزهای استراحت زیاد از 100 نفر ساکنان کسب و کاری گوناگون دهه به حشر عمومی برآمده زیاد از 150 بیخ درخت سایه افکن آرایشی و همیشه سبز را در پهلوی راه مرکزی دهه شینانیدند. در قدی راه یک قسم زمین بیکار خوابیده و جویبار بود که حسن کوچه را کاسته می‌نمود. ساکنان محله هم تصمیم گرفتند که آن قسمتی زمین را تازه و هموار نموده نهالی آرایش شینانند. بنا به گفته ساکنان صاحبکاران سخاوتمند دهه بهر خریداری نمودن نهال‌ها مبلغ گذاری نمودند. پیش همین زمین راهی اساسی که بود یگان خیلی نهالش نبود طرفی ساحل راست بود. همین ما اقدام گرفتیم که به نور نموداز کنیم. البته همین برای آبادانی شدن درخت همیشه سبز را شینانده ایستادیم. ما این درخت را خیلی از صاحبکاران هم خیلی مبلغ گرفته ایستاده. درخت ما از آوچ قلچه گرفته آمدیم. همونجا بودن رفته از همونجا رفته خریداری کنه آمدیم.
шариф салимов нафақахӯр ва сокини деҳаи сумчак саҳми соҳибкоронро дар сабзу хуррамнамоӣ ва корҳои ободонии деҳа назаррас арзёбӣ намуда қайд дошт ки ин ҳама корҳо дар партави иқдомҳои созандаи сарвари кишвар амалӣ гашта истодааст. ӯ ҳамчунин қайд намуд ки сокинони деҳа ва соҳибкорон тасмим гирифтаанд ки оянда кӯчаи марказии деҳаро чароғон намоянд. мана деҳаи сумчака обод кардосиям мана дарахтҳо шуда ҳиссаи соҳибкоро нақс ободҳои сумчак ба ҳаракат кардосиянд бо ҳамроҳи раиси муҳалломо умаров муаллим ҳаракатшон бо зӯр ва ҳамин бачаҳоко мана ободи пеш инҷоҳо мана дарахтҳо дашти биёбон буд мана бачаҳои ёш ҳам муҳаллаҳо мана деҳа ҳам қишлоқҳо ҳамашон биромда дасти ёрӣ расондосиянд қишлоқҳомои обод кардосиянд. қобили зикр аст ки шинонидани дарахтони сояафкан ҳамеша сабз ва ороишӣ иқдоми хуб аст, зеро ҳусни роҳрав ва хиёбонҳоро зебо мегардонад, вале аз тарафи дигар онҳоро бояд хуб нигоҳубин кард то нашъунамо ёбанд. 150 ниҳолеро ки имрӯз сокинони деҳаи сумчак шинониданд, масъули нигоҳубинаш кист ва барои хушк нашудани онҳо чӣ бояд кард? оянда барои ҳамин хушк нашуданаш ҳамин ҷанда ҳамин обёри қатрагин када худохоҳ оянда ҳамин аваи ҷамоат мана соҳибкорон ҳаракат мекунем ҳамин дарахтҳо хушк нашаванд оянда ҳамин нигоҳубиниш мекунем чунки аз тарафи соҳибкоро уже вай шудан ҳозир дани врема вай мебиёранд шланг мебиёранд ҳамин қатрагӣ мекунанд оянда хушкидам намемонанд деҳаям мана ҳамин сокинонам худошон нигоҳубин мекунанд. ба ҳамагон маълум аст ки ҳафтаи сипаришуда аз ҷониби иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар хиёбони Раҳим Ҷалили шаҳри Хуҷанд бо умеди ободонӣ бу сарсабзии ҳамешагии диёр дарахти ороишӣ шинонида шуд. дар ин радиф роҳбари вилоят сокинонро барои вусъати корҳои ободонӣ ва маъракаи ниҳолшинонӣ ҳидоят намуд. Рустамбек Аҳмадов барои барномаи иттилооти Нигоҳи диёр. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия зани 22-солаи сокини шаҳри Истаравшан ҳамчун гумонбар дар қатли кӯдаки навзоди худ дастгир карда шуд. Номбурда санаи 5 январи соли 2018 тахминан соати 21:30 дар ҳавлии истиқоматиаш кӯдаки ҷинсаш занро таваллуд кардааст. баъдан бинобар бо сабаби шавҳар надоштанаш бо мақсади пинҳонӣ таваллуд намудани худ кӯдаки навзоди худро дар фарши ҳаммомхонаи ҳавлии истиқоматиаш беназорат гузоштааст. дар натиҷа кӯдаки навзод дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. нисбати номбурда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 105 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот дар ин самт идома дорад. тамошобинони азиз, айни ҳол хабарҳои варзишӣ пешкаши шумо мешавад. футболбозони тоҷик ба дарвозаи дастаи мунтахаби Кореяи ҷанубӣ 7 голи беҷавоб заданд. голҳоро Умед Кузиев, Баҳодур Хоҷаев, Дилшод Саломов, Раҳмоналӣ Шарифов, Рустам Ҳамидов, Иқболи Воситзода ба ҳадаф расониданд. ҳунари волои дарвозабон Муродулло Алиқулов буд ки ҳарифон натавонистанд ба дарвозаи ӯ гол бизананд. дар ин гурӯҳ Япония бо 3 ғалаба ба садри ҷадвал аст. Ӯзбекистон бо 2 ғалаба ва 1 шикаст дар ҷои дуюм мебошад. Тоҷикистон бо 1 ғалаба дар зинаи сеюм монд ки имкони ба даври дигар гузаштан надорад. ёдовар мешавем ки дастаи мунтахаби Япония дар даври дигар бо дастаи ҷои дуюми гурӯҳи А ва Ӯзбекистон бо ғолиби ин гурӯҳ бозӣ мекунанд. тамошобинони азиз, ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба маълумоти обу ҳаво барои шабонарӯзи оянда. санаи 7 феврал дар шаҳри Хуҷанд ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ карда мешавад. шамол аз шарқ 4-9 метр дар ҳар сония мевазад. ҳарорати ҳаво рӯзона 0-2 дараҷа ва шабона 8-10 дараҷа хунук буда эҳтимол барф борад. тамошобинони азиз, шумо барномаи иттилооти Нигоҳи диёрро тамошо кардед. то расидани хабарҳои наву тоза бо шумо то нашрҳои навбатӣ худоҳофизӣ мекунем. хайр, сарбаланду хонаобод бошед ва бо барномаҳои телевизиони Диёр бимонед.